вақтум камай одам бисёрайси ҷой яъне маги биём як гапа кайгунтона нигоҳ куненда бародаро бехи ҳамин решоткада биём гап пас мегӯ мишка нафаҳмам фақат шумо фаҳмем тамом бовар кунед нумол бастум нумоли арабӣ гуфтем ки ту нумоли арабӣ басти гири айсар гирифтумуш тоқӣ мондум тоқӣ утура кард гуфтем ки дар сарат наски кашидӣ ва як гирифтум тоқӣ кулобӣ мондум гуфтем ки ту ҷа рафти миллатпарастӣ кардаси ҳози кепка мондагим тоиф рафтесем ҳози кепка мондагим шаҳри тоиф рафтесем мегӯ ки ту чуа дар заминои муқаддас кепка мондӣ ман бовар ки ҳеҷ нафаҳмидумтон бародаро кай шумо баҳс мекунед ҳамин хеле гапотона ба худо ҳамин гапотон қатъи дили чандин шер бачаҳоро шикастагиед охир нигоҳ куненда дигар миллатҳо ку космос паридан рафтанд дар кайҳон гаштесиян мардуми мо ҳозир ҳамин ту тоқид каҷалаю ту чуа кепка мондию ту чуа чи ришта хеле трос шидӣ бурута пас карӣ бурута намондӣ иним хеле гапо чӣ дар кора бас چرا که نوش نه مانند نیشم گریبانگیر از یاران خیشم جهان در سرحد کیهان ولی ما هنوزم در سر جنجال ریشم